салом ҳамдиёрони азиз, имрӯз муроҷиати мо барои он нафароне ки беморхонаҳои хусусӣ доранд дар тоҷикистон. илтимос аз шумо ин хоҳиш нест, аз шумо илтимос мекунем ки мо дохили мардум ки ҳастем хуб медонем, бо мардум сару кор дорем. Мардум пул надорад. дар ҳамин замон мардум чандин ҷойҳо баста асту дигар мардум бепул аст. дар ҳолати тангӣ паҳлӯи мардум бошед, ҳамун нархҳоро камакак поёнтар фароред, бинед фақирҳо бошанд, агар дастошона гиред, аз мо хафа нашавед. ҳоло вақти бизнес нест, ҳоло вақти номусро пеш гузоштан аст. биёед дар ҳолатҳои тангӣ паҳлӯи мардум бошем. ин бармегардад, бовар кунед, бармегардад. ба хотири парвардигор биёед дар ҳолатҳои тангӣ беморхонаҳо нархҳоро пасттар кунед. мо ба дорухӯрӯшҳо кордор нестем, зеро онҳо баҳона доранд, мегӯянд ки барои мо қимат мебиранд, мо қимат мефурӯшем. илтимос